боре ҳам шудааст ки барои ба варзиш машғул шудани ту касе монеъ шуда бошад? این ورزش است گویم که در ورزش وقتی که اگر که خواهی که مثال یگام جا زخم نبردارد گویم که با ورزش مشغول نمیشه. برای آنکه ورزشی که من تمرین میکنم من از خردسالی فقط با ورزشی گویم که وزوین مشغول شدم. футбол, волейбол, асбдавонӣ, гӯштин, вазнбардорӣ, давидан, теннис, камонзанӣ ва даҳҳо навъи дигар ки ба шакли том варзиш ном мебарем, барои тарбияи ҷисм, рӯҳбаландӣ ва муҳимтар аз ҳама ба солимӣ бадан кӯмак мекунанд. намудҳои варзиш зиёданд ва барои машғул шудан ба онҳо танҳо хоҳиш зарур асту бас. мо ҳамасола шоҳиди ғолиби ин ё он варзишгари тоҷик дар мусобиқоти байналмилалӣ мешавему ифтихор ҳам мекунем. албатта ки бохт ҳам ҳаст. дар ин миён бархе аз калонсолон ва ҳатто ҳамсолон намудҳои варзишро ба ҷинсият ҷудо мекунанд. баъзан вақт барои ин самтро интихоб кардани духтарон монеъ пеш меоранду баҳс ҳам мекунанд. салом, Фаридун Холбоев ҳастам, журналисти Зира Медиа ва ин аст подкасти Маро бишунав. меҳмони ин нашри подкасти мо Миҷгона Самадова, устоди дараҷаи байналмилалӣ оид ба кикбоксинг, ғолиби чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ва курсанти Академияи Вазорати корҳои дохилӣ мебошад. ӯ наздики 14 сол мешавад ки ба варзиш машғул аст ва худро дар риштаҳои гуногун санҷидаасту бурду бохтҳои зиёд дорад. ҳадаф аз даъвати Миҷгона он аст ки бифаҳмем то пастиву баландиҳо ва шикасту рехтҳои роҳи тайнамудааш то чӣ андоза ба пешравиаш кӯмак карданду ё баръакс монеъ шуданд. оё ихтилофи назар байни наслҳо дар самти варзиш ҳаст? дастгириву бетарафии мухлисон то кадом сатҳ метавонад ба варзишгар таъсир расонад? калонсолон ба варзишгар духтарони ҷавон чӣ гуна диду назар доранд? ин ва дигар суолҳоро дар нашри навбатии подкастамон баррасӣ хоҳем кард. барои духтараке ки ҳоло хурд аст, яъне аз 7-8 солагӣ ба варзиш машғул шудан ва оғоз кардани тамринҳо мушкилӣ пеш намеорад? برای دخترانی که 7-8 ساله هستند در ورزش وقتی که مشغول میشوند گویم که برای آنها چقدر که تمرین هایی که ما میکنیم یعنی کلان سالا با آنها آنقدر تمرین های مشکلی نمیتین و آن هر یک تمرین های میتین که شوق‌آور باشد که همون ذوق همون دخترک در ورزش بسیارتر شود. وقتی که من از خردسالی گویم که از 7-8 سالگی با ورزش مشغول شدم برای من گویم که ورزش این در دل من جا بود. من از خردسالی با ورزش مهر و ذوقت بسیار داشتم و من وقتی که با ورزش به تمرین می رفتم اولین ورزشی که من مشغول بودم این محاربه تن به تن بود که استادی من کریم و مطلوبه که وقتی که من بر آن تالار ورزشی به تمرین مشغول می شدم آن کس به من گویم که مشقای شوق‌آور بسیارتر میداد و من بسیارتر به آن مشقا مشغول شدم. سال به سال بعد من همین ورزش رو از خود کردم. боре ҳам шудааст ки барои ба варзиш машғул шудани ту касе монеъ шуда бошад? این ورزش است گویم که در ورزش وقتی که اگر که خواهی که مثال یگام جا زخم نبردارد گویم که با ورزش مشغول نمیشه. برای آنکه ورزشی که من تمرین میکنم من از خردسالی فقط با ورزشی گویم که وزوین مشغول شدم. برای همین من در ورزش میرفتم دستم پوچم یگام جاش که زخم میبرداشت میامدم خونه دا میفتن که بس در کار نیست میگفتن، ولی من به این نگاه نکرده باز مشق تمرین هایم رو دوام میدادم. وقتی که گویم که ورزش از پستی و بلندی های بسیاری دارد، برای همین از هر یک گویم که مشکلی های میشید، هر یک گویم که در ورزش مثال پستی و بلندی های میشید، بله خانگی و ناراضگی بیان میکردن که بس کن در کار نیست،
вақте ки ин хе мегуфтам ва бисёртар ба ман гӯем ки модарам ба ман бисёртар меҳри маро ба варзиш бисёртар мекард. рӯзеш мешуд ки худам дилмонда мешудам, мефтам намеравам, вале модарам боз маро гӯем ки ба варзиш боз мегуфт ки то ин дараҷаро оварди, бояд ки ту мақсад мониву то охира рави духтарам, хез ба варзиш давом те мегуфтам. ба андешаи ту чаро калонсолон барои ба ин ё он намуди варзиш машғул шудан байни духтарону писарон фарқият мегузоранд? варзиш гӯем ки яъне ки ҳамин варзиш ки тамрине ки ман ҳозир тамрин кардаистам, бокс ё ки аз хурдсолӣ ба муҳорибаи танбатан, кикбоксинг машғул будам, ин варзишҳое ҳастанд ки худ маҳз ҳамин варзиши писарона аст. вале мо духтаро бонувон ба ин нигоҳ накарда, мо ҳамин варзишро интихоб карда ва дар ҳамин намуди варзиш номи давлатамонро, номи худамонро ва номи падару модарамонро баланд бардоштаистем. ва мо бонувон ҳозир айни замон ҳамин мушкилие ки дар деҳот ҳаст, мисол гӯем ки ҳамин мушкилиҳоро мо паси сар кардаистем рӯз ба рӯз, ки рӯз ба рӯз аллакай деҳотдаму дар ҳар як минтақаи Тоҷикистон ҳамин мушкилиҳо паси сар шудаистем. оё дар оилаи шумо баҳсу ақидаҳои нобаробар барои тамрини ту дар варзиш буданд? чӣ гуна ҳамин мушкилиҳоро бартараф кардӣ? ва ё медиданд ки мисол мегуфтанд ки бас тамрин бас мегуфтанд, баъд вақте ки ман ҳамон захмон ҳамон гӯем ки ҳамон ҷое ки захм бардоштагӣ ҳамон ҷо соз мешуд, медиданд ки уже ман камтар зиқ ҳастам. баъд мегуфтам бо мехестам, мегуфтам ман мехоҳам ки ба варзиш равам, барои ин ки ман ин захм як рӯз аст, ду рӯз аст, вале ки ҳар як натиҷае ки мо нишон медиҳем як умр мемонад. ман ба онҳо ҳамсӯҳбат мешудаму боз машқу тамринҳоямро давом медодам. ба фикри ту намудҳои варзишро аз рӯи ҷинсият фарқ кардан мумкин аст? намудҳои варзиш гӯем ки бисёраш аку гӯем ки ҳамин варзиш, ин варзиш гарави саломатӣ аст. ин на бону на писар надорад, вале аз натиҷае ки вазвин ҳастанду сабук ҳастанд, ин хеле бисёри бонувон гӯем ки ба яъне муҳорибаи касбӣ, яъне ба муҳорибаи касбӣ бокс машғул намешаванд. гӯштин бисёри бонувон машғул намешаванд. аз ин сабаб бонувон бисёртар ба лёгкий атлетика, варзиши сабук, ба гӯем теквондо, ҳаминҳо бисёри духтаро машғул мешаванд. вале ҳар як варзишгар ба худаш мақсад дорад. ҳар як варзишгар гӯем ки мақсаду хоҳиши худашро дорад. ин варзиш ки духтарона аст, писарона аст, ин хел нест. бештари занҳо ё умуман духтарон барои ҳимояи худ аз писарон ва ё хароб шудан ва ё бо мақсадҳои дигар ба варзиш рӯй меоранд, яъне ба таври профессионалӣ онро идома намедиҳанд. ту ба ин раванд чӣ ақида дорӣ? бале, бонувони бисёре, яъне гӯем ки бонувони маст тоҷик духтарон дар ин ҳамин саволе ки шумо додем ки ба профессионалӣ машғул намешаванд, маст тоҷик духтарон бисёраш намешаванд. дар дигар давлатҳо гӯем ки ҳар як варзишгар ва ё фақат варзиш давом медиҳанд, гӯем ки ва ё аз ҳамин хурдсолӣ ба онҳо варзиш то даме ки ва ё сину солашон нараванд ба варзиш машғул ҳастанд, то профессионалиро мебаранд. вале бону духтарони тоҷик мо аз ҳисоби ки ҳар як кадомаш ба ҳар як хоҳиш мераванд. мисол хароб шудан, мисол бисёр хароб шудан дар занҳо аст. занҳое ки ба шавҳар баромадаанд, онҳо мехоҳанд ки худашонро хароб кунанд. вале бонувоне ки ба варзиш машғул ҳастанд, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ номашонро бароранд, ин бонувон то айни гӯем ки ба шавҳар баромаданашон давом метиҳанд ва ҳастанд ки ба шавҳар мебароянд, шавҳарашон зид нестанд, дар ҳамин намуди варзиш мемонанд рафтан. ҳастанд бисёриш ки зид мебароянд, ки варзиш бас, хона башин, дар кор нест.
ин маст дар ҳамин давлати худам маст, дар Тоҷикистон ин хел аст. Дигар давлатҳо ба ин зиддият намебаранд. Аз ҳамин сабаб тоҷик духтарони мо наметавонанд ки то сатҳи профессионалиро расонанд. Чӣ хеле ки модарам мегӯяд ки ҳар як духтара гӯем ки обрӯяш дар дасти худаш аст. Вақте ҳар як модарам ба ман ҳар як сония, ҳар як дақиқа мегӯяд ки духтарам бо моҳ шини моҳ шавию, бо дек шини сиёҳ шавӣ. Ин яке аз гӯем мақолаи калонои мо ҳастанд. Барои ҳамин ҳар як духтар бо ҳамон шавҳараш якдигарфаҳмӣ кардан дар кор аст. Гӯем ки вақте ки шавҳарат якдигарфаҳмӣ бо шавҳарат мекунӣ, ҳам ширинии ҳаёт ҳаст, ҳам якдигарфаҳмӣ дар зиндагӣ бисёр мешавад, ҷангу ҷанҷол намешавад. Ба мисол вақте ки бо нодухтаре ки мақсад дорад ки аз ҳамин варзишашро то сатҳи профессионалӣ мегзаронад, бояд пеш аз ба шавҳар баромаданаш ҳар як гапое ки ҳаст расонад. Мисол ман мехоҳам дар оянда баъдан ба шавҳар якдигарфаҳмӣ кунам. маълум мешавад ки бештари вақт дар тамрин ҳастӣ ва таҳсил ҳам мекунӣ. оё модарат барои ёрӣ надодан ба ӯ дар корҳои хона норозигӣ баён намекунад ба ту? Ман аз худам боз хоҳарчаи хурде дорам. Гӯем ки боз хоҳарча дорам, гӯем янга дорам. Барои корҳои хона ҳар яки мо гӯем ки вақт ҷудо мекунем. Ҳар яки мо корҳои худамон гӯем ки ҷудо кардагӣ ҳастанд. Мисол ман дар Академияи вазорати корҳои дохилӣ курси панҷум, факултети дуюм ҳуқуқшинос таҳсил мекунам ва ман аз вақте ки дарс меравам, аз дарс мебароям, ягон коре ки хонада ки ба ман уҳдадор кардагӣ ҳастам, ман он корро мекунаму баъдан ба машқу тамрин машғул мешавам. Бале, вақти ман бисёртар дар тамрин аст. Бисёртар дар тамрин аст вақтҳои ман. Гӯем не он қадар зиддият намекунад. вақте дар мусобиқаҳо мағлуб мешавӣ, ба самти ту суханону луқмапартоиҳо мекунанд? аз ин дар кадом ҳолат меафтӣ? вақте ки дар варзиш мағлуб мешавам, ин варзиш аст. Мағлуб пирӯзӣ ин аз ҷониби Аллоҳ аст. вақте ки мо мағлуб мешавем, ҳар як одаме ки ба мо луқмабардорӣ мекунад, мо мегӯем ки ҳамон одам як бор ба ҳамин майдоне ки варзишгар мебарояд, дар ҷои ҳамон кас худашро монад, ё ки як бор барояд, баъд мефаҳмад ки варзишгар аз ҳамон одаме ки гӯем ки луқмабардорӣ мекунад, аз он бисёртар мехоҳад ки пирӯзиро ба даст биёрад. ҳар як варзишгар мақсадаш ҳамин аст ки пирӯзӣ ба даст биёрад. ягон варзишгар намехоҳад ки мағлуб шавад. Вале ин варзиш аст. гӯем ки ин варзиш аст. Мағлуб мешавӣ, пирӯз мешавӣ, ин ҳамаш варзиш аст. Барои ҳамин ҳар яки варзишгаре ки ҳар як инсоне ки ба ҳамин одамое ки варзишгаре ки мағлуб мешаванд, луқмапартоӣ мекунанд, гӯем ки аҳамият наметиҳӣ. бо мураббиён чӣ? барои ғолиб нашуданат баҳс ё ихтилофоти назар ба миён меояд? ман аввалин варзиш ки машқ кардам дар муҳорибаи тан ба тан Матлуба Каримова ки дар он ман қаҳрамони ҷаҳон ҳастам, қаҳрамони Осиё ҳастам ва чандин қаҳрамони ҷумҳуриявиаш ҳастам. ва ман баъдан 7 сол машқ карда ба намуди теквондо ва кикбоксинг машғул шудам. дар дасти мураббиам Мирсаид Яхяев, президенти Федератсияи кикбоксинг ва теквондои ТФ машғул шудам. дар он тӯли 4 сол машқу тамринҳоямро идома додам ки дар ин тӯли 4 сол ман натиҷаи хеле хуб ба даст овардам дар ин намуди варзиш. ҷоми ҷаҳон дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон ҷои сеюм гирифтам. якумин медали тиллоро дар Ашкобод бозиҳои осиёидо ман ба даст овардам ки ин барои ман як ифтихор аст. ин барои ман як гӯем ки номи падару модарам, номи давлатамро ман бардоштам ки якумин медали тиллоро ман ба даст овардам. ин лаҳзаи фаромӯшнашавандаи ман аст. ва ман баъдан ба намуди аз хурдсолӣ орзу доштам ки дар олимпиада баромад кунам. ба намуди олимпия яъне бокс гузоштам ва айни замон ман дар бокс тамрин мекунам ки дар ин бокс ман тавонистам ки ҷоми ҷаҳон
ҷои дуюмро гирифтам ва дар бозиҳои осиёӣ ҷои сеюмро гирифтам ва дар оянда боз мехоҳам ки мо айни замон ба моҳи декабр яъне чемпионати ҷаҳон дорем. Машқу тамринҳоямонро ва тайёриҳоямонро маҳз ба ҳамин чемпионати ҷаҳон дидистем. Дар Турсия баргузор мегардад, ки дар ин ман мехоҳам ки дар ҳамин моҳи декабр ки дар Турсия чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад байни духтарон бонувон, ман мехоҳам ки дар ин натиҷаи хубро ба даст биёрам ва номи давлатамонро, номи падару модарамро баланд бардорам. Ҳар як мусобиқае ки дар кикбоксинг баромад мекардам ғайриолимпӣ мегуфтанд. Ғайриолимпӣ мегуфтанд. Аз ҳамин сабаб ман ба бокс гузаштам, яъне ба намуди олимпӣ гузаштам, ки машқу тамринҳоямро давом додастам ва мехоҳам ки боз дар намуди олимпӣ чӣ натиҷае ки дар намуди ғайриолимпӣ ман иҷро кардам, мехоҳам ки дар намуди олимпӣ ҳамин натиҷаҳоро ба даст биёрам ва вақте ки ман мағлуб мешудам ё ғолиб мешудам, аз ҷониби устодоям ман гӯем ки ягон суханҳои қабеҳ намефаҳмидам. Вале ман дар ҳамин намуди ман бисёртар мағлубам аз намуди бокс аст. Ман аз намуди кикбоксинг муҳорибаи тан ба тан ман дар мағлуб шудагӣ нестам. Дар ҳар як мусобиқае ки мерафтам, ман ба гардани баланд гӯем ба як номи баланд бармегаштам. Ва аз намуди бокс ки ман аллакай нав сар карда истодаам, як-дусе мусобиқа ман мағлуб шудам. Вале устоди ман ҳамин қадар мегӯяд ки вақте ки ба ҳамон майдон мебароӣ, фикри мағлуб, ғолиб шуданро накун. Фақат фикр кун ки як гӯем ки рақобати бениҳоят зебо нишон диҳӣ ки ҳар як мардуме ки тамошо мекунанд аз ҳамон рақобати ту ҳаловат баранд. Ин барои ман кифоя аст. Ту барои ман қаҳрамон ҳастӣ. Барои ҳамин ин ҳар як суханои мас ҳамон устодонаму сухани падару модарам аст ки ман то айни замон ба варзиш машғул ҳастам. Миҷгона, бигӯ ки барои дигар кардани назари ҷомеа нисбати ба варзиш машғул шудани духтарон чӣ бояд кард? Гӯем ки айни замон ҳозир мо хеле гӯем ки маҳз ҳамон фикру андешаи тоҷикони мо хеле дигаргун шудааст. Сол ба сол ин фикру андешаи тоҷикони мо хеле гӯем ки дигар шудааст, хуб шудааст. Мисол аввал гӯем ки солҳое ки аввале ки ман ба варзиши муҳорибаи тан ба тан машғул будам, духтар набуд. Ман бо писарон қуввозмоӣ мекардам. 4 мусобиқаи ман бо писарон аст ки дар он ҷо ман якум, дуюм, сеюм ҷо гирифтагӣ ҳастам. Ва баъдан сол ба сол айни замон дар варзиш бениҳоят духтар бонувон бисёр ҳастанд. Ин ҳар як пешравии ҳамин давлатамон аст ки сол ба сол пешравӣ шудаистанд. Айни замон ҳар як фикру андешаи ҳамон мардуми тоҷик дигар шудааст. Варзиш аввалдараҷа варзиш гарави саломатии ҳар як инсон аст. Бояд ҳар як инсон ба варзиш машғул шаванд. Агар хоҳанд ки саломатии худашон ва саломатии ҷомеа дар оянда ки хуб нақш шавад, пас ба варзиш машғул шаванд. Баъдан барои духтарон гуфтанӣ ҳастам. Мисол ҳар як духтар гӯем ки ҳамон завқу шавқаташ дар дасти худаш аст. Мисол гӯем ки духтаре ки ҳастанд, бисёр духтарҳое ҳастанд ки ба варзиш маҳз барои гӯем ки рақобат кардан, яъне барои номи давлатро бардоштан намебиёянд. Бисёри духтарҳо ҳастанд ки ҳар як гӯем ки ба ҳар як мақсад мебиёнд. Пас барои ҳамин мисол гӯем ки мисол писарон ва бисёри одамон ҳастанд ки мегӯянд ки духтара чӣ варзишаш чӣ? Не, ин хато аст. Ин хато аст. ҳар як шахс гӯем ки завқу нияту худашро дорад. Зиндагии ҳар як шахс гӯем ки барои ҳамин гӯем ки мақсади худаш аст. Бояд ки ҳар як варзишгаре ки мешавад дар пеши худаш мақсад дошта бошад. Варзишгаре ки мақсад надошта бошад, аз он варзишгар намебарояд. Гӯем ки мо мақсад мемонем, бояд мо дар ҳамон мақсаде ки мондем то охир равем. Барои ҳамин ба духтарон гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки ба варзиш машғул мешаванд, вақте ки ба варзиш мебиёянд машғул мешаванд, пас аввалин дараҷа
аз ёд набароянд, ки ва ё бону ҳастам ва ё духтар ҳастам. Бинем ки ҳар як коре ки мекунанд, ҳар як варзиш ки истифода мебаранд, аввалин дараҷа фикр кунанд, ки ман бону ҳастам, ман духтар ҳастам. барои ҳамин агар ки ҳамон духтаре ки фикр кунад, ки ман духтар ҳастам, ман бону ҳастам, мисол фарқияти марду зан аз ҳамин фарқият мекунад, ки ин бону, ин писар аз ҳамин тарбияву гапзаниву рафтор фарқият мекунад. барои ҳамин мо мегӯем, ки ҳар як бонуе ки ба варзиш машғул мешавад, бояд ки рафторашро, гуфторашро ҳеҷ вақт фаромӯш накунад, ки вай бону аст. чӣ орзу ё нақшаву ниятҳо дорӣ? орзу дорам, аз хурдсолӣ як орзу дорам. Орзу дорам, ки ба бозиҳои осиёӣ, ба бозиҳои олимпӣ баромад кунам. Ва ман худо хоҳад, ки дар бозиҳое ки 2020 дар бозиҳое ки Токио шуд натонистам, ман орзу дорам ва худо хоҳад, ман ният мекунам ва мақсад мегузорам, бисёртар машқу тамринҳоямро зиёд мекунам. дар 2024, яъне дар Париж мешавад, дар ин ҷо ман иштирок кунам. мижгона сипос, ки дар подкасти мо иштирок кардиву дар мавриди варзиш ва саҳми духтарони тоҷикистонӣ гуфтӣ. дӯстони азиз, подкасти маро бишунав аз ҷониби журналистони Зира Медиа бо мақсади шунидани мушкилоти наслҳо ва имконияти роҳҳои ҳалли ин проблемаҳо омода мешавад. фаромӯш накунед, ки ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе шумораҳои нави подкасти мо дар платформаҳои Зира Медиа дар Фейсбуку Инстаграм, Ютубу Телеграм нашру паҳн мешавад. варзиш қосиди сулҳ асту варзишгарон парчамбардорони ватан. мо интизори фикру ақидаҳои шумо ҳастем. Фаридун Холбоев будам. То подкасти навбатӣ. Худо ҳофиз.